Ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Шумо имкон доред оиди ошкориёбии ҷиноятҳои содиргардида ва дигар самтҳои фаъолияти милитсияи суғд дар нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад маълумот гиред. Боз киҳо дар содир намудани кирдори ба ҷомеа хавфнок гумонбаранд? имрӯз дар барнома тамошо кунед. бори каҷ ба манзил намерасад. тасарруфкунандаи воситаи нақлиётро дастгир карданд. ё замока мемона ё таги поликша мемонду мебура ман заметки кардам. муноқишаи амаку ҷиян ба фоҷиа анҷомид. омадан хори кардам мана буро инҷо хори борон кунам дига вақт мемондан хеле намекардам. ва ёрам дар ҳолати мастӣ будам? маст будам. барои сӯиқасди куштори ду шахс ҳамсар ва хуштоман ӯро 17 сол аз озодӣ маҳрум карданд. ба қаддиму чанд кӯча задам. мусодираи 749 бех растании кӯкнор дар ноҳияи ҷабор расулов. тамаҷҷӯ ба даст афтод. 2000 сомон тегуфтам, агар ман пула бошад 2000 сомон тегуфтам. дар суғд давоми 5 моҳ 258 ронандаи маст муайян ва аз ҳуқуқи ронандагӣ маҳрум шуданд. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.